дар таърихи футболи тоҷикистон кам дастаҳоянд ки натиҷаҳои назаррас доранд. яке аз серҷоизатарин бошгоҳи футбол истиқлол аст. дастае ки дар баробари муваффақиятҳои дохилиаш ду дафъа то бозии ниҳоии ҷоми конфедератсияи футболи осиё баромадааст. ду финал ҳам бо шарофати ин даста дар тоҷикистон доир шуд. истиқлол бо ин равишу услуб метавонад ба натиҷаҳои назаррас ноил гардад. азиз доир ба қароргоҳи бошгоҳи футболи истиқлол ва шарту шароити ҳамин базаи асосӣ ба мо албатта намояндаи клуби футболи истиқлол роҳбари дафтари матбуот Рустам Ҳакимов маълумот хоҳанд дод. хуб умуман чӣ гуна шароитҳои имрӯз барои бозингароне ки дар ин қароргоҳ яъне макони будубош доранд фароҳам оварда шудааст? ман фикр мекунам хеле ки бо худ шоҳид будед, мо ҳаракат кардем ки барои бозингароне ки аз ноҳияҳои дурдаст ҳастанд ё аз хориҷи кишвар ҳастанд, инҷо дар бошгоҳи мо тамоми шароитҳо фароҳам оварда шудааст. инҷо ҷои хобашон аст, тамрин мекунанд ва инҷо ҳозир вақти хӯрдани хӯрок шуд. он нафароне ки дар инҷо зиндагӣ мекунанд тамоми шароитҳо аст. ман ҳозир марҳамат медароем, мебинем ки онҳо дар вақти хӯрокхӯрӣ ҳастанд. шумо метавонед шоҳиди ҳол шавед. дар ин ҷо футболбозони дастаи истиқлол хӯроки нисфирӯзӣ мехӯранд ва мо ҳам қарор додем ки аз ҳамон хӯрокҳое ки бозингарони истиқлол истеъмол мекунанд истифода барем то бубинем чӣ гуна мазза дорад ва чӣ гуна онҳо хӯрокҳоро истеъмол мекунанд. дар ин базаи истиқлол бештар бозингароне ки аз дигар ноҳияҳо ва футболбозони легионер омаданд макони будубош доранд. бо се вақт дар дохили бино ҳафзе мавҷуд аст ки мураббиён дар вақти холигӣ моҳӣ парвариш менамоянд.
ин корро мураббии дарвозабонҳои Истиқлол Александр Кит бештар дар вақти холигиаш анҷом медиҳад. Ин шуғли дӯстдоштаи ӯ будааст. У меня одно из моих хобби – это рыбалка. Иногда все равно получаются нервные матчи, серьезные игры, всегда на нервах и все это. И поэтому приходится как-то расслабляться, чтобы голова отдыхала, чтобы мысли отдыхали, прийти как-то подумать, что мы делаем неправильно, что делаем правильно. Я вот выезжаю на рыбалку. Естественно, тоже рыбалка – это как и футбол, это тоже спорт. Поэтому иногда рыба покрупнее получается, а иногда поменьше, так же, как и результат. Я и своим подопечным все это тоже привожу. Мы приходим, сидим, общаемся здесь, смотрим на рыбу, восстанавливаемся. Вот. Все равно это лучше, чем всякие негативные или отрицательные восстановления, которые сейчас очень пагубно влияют на нынешнюю молодежь. Вот лучше за здоровый образ жизни. با همین ماشین بازیگران رو با تمرین ها برده Бузингароне ки ҳамиҷа ҳастанд, همینجا زندگی میکنن با همین ماشین با تمرین میرون و باز اونها رو میبیارن با وقتی بازی ها با دیگر یگان روزایی میشود که دسته با بیرون از شهر با فراغت میرود با این ماشین با автобус کلان است که اونها رو ما میبریم دم میگیرن استراحت میکنند. تمام شرایط برای بودباش اینها بازیگران در اینجا فراهم آورده شده است. اینجا جای است که بازیگران بعد خوراک نیسروزی یا خوراک شام میشینن استراحت میکنن و با فراغت مشغول میشوند. پس اینجا باز حجره‌ای است که در آنجا آنها خواب میروند. جای خوابشون است در یک حجره دو نفر تمام شرایط فراهم آورده شده است. در نزد میدان باز میدانچه های تنیس است و فوتبال خرد است که آنها هم میتوانند در اونجا مشق خود را میگذرانند. ҳоло мо дар варзишгоҳи авиатор қарор дорем. Бузингарони Истиқлол маро маҷбур карданд ки як бур ҳадяқал як зарбаи 11 метра ё худ як озмуне байни ҳамдигар байни ману бузингарони Истиқлол ташкил кунем ва инҳо мегӯянд ки дар экрани телевизор нисбат ба бузингарон, нисбат ба футболбозон, тими Истиқлол ё тими миллӣ масалан интиқоду ҳар чизҳо мекунӣ. Як бур бинем кани маҳорати футболбозӣ ту чӣ хел аст. Ба ин гуна ҳоло мо як гӯем ки зарбаи пеналти чӣ гуна аз шеридин ҳамин озмуне ки айни ҳол мо баргузор кунем. ҳозир як тӯб дар назди 11 метра, як дигар дар назди 16 метра мемонем. Шумо бояд 10 бор дар назди як тӯб давр гардед. Яма не ҳамаи шумо. Ҳамаи мо. Касе ғолиб бояд. Касе ғолиб бояд. Як нафари сар мекунем. 10 маротиба бояд давр гардед ва бояд дар варотари холӣ гол занед. Шуд. Хай озмуно оғоз мекунем. Рақами 1 ман пушти танга бозингарои шумо фарқ надорад Шеридин аст, Саид Мухтор аст ё Комрон аст. Мерем. Бозингарони Истиқлол сар мекунанд. ҳамин тавр аз Шеридин сар мекунем ки чӣ гуна ҳамин озмунро оғоз мекунад. Рафтем. Рафтем Шеридин. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Муҳаммадҷон Раҳимов бозингари Истиқлол зарбаи дуюмро иҷро мекунад. Рафтем. 1 2 3 4 тез наздиктар 5 7 8 9 10 Саид Мухтор. Рафтем. Як
2 3 4 5 6 7 8 9 10 رفتیم رفتیم کامرون 1 2 3 4 5 6 7 8 9 тамошобинон азиз, аслан бо ин форма ё либосое ки ман дорам мумкин нест майдони футбол даромадан. Ба ҳар сурат ин баҳона нест. Ба ҳар сурат ман кӯшиш мекунам ки аз ин бозигарон хубтар зарба иҷро кунам. Ман бо пои рост зарба мезанам. Ин тараф равам, баръакс даст чап. 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 да сарам тоб хурд ба худои худо тоб мехурдаст. дӯстони азиз, озмуни дуюми мо ин гуна аст. 3 тӯб дар рӯи хати дарвоза гузошта шудааст ва мо бояд бо як зарба ба яке аз тӯбҳо расонем. инҷо муҳаммадҷон, Саидмухтор, Комрон ва ман қарор дорем. Шеридин дар озмуни даври аввал мағлуб шуд, натавонист, ба ин хотир аз пушти дарвоза айни ҳол ин чизро назорат мебарад. ба хотири он ки ба замин ҳаво дода шуд, ана Мирзо Турсунзода ва бозингарони Истиқлол пайҳам зарбаро иҷро мекунанд. Баъдан дар охир ман рафтем аз Муҳаммадҷон сар мекунем. Зарбаи Муҳаммадҷон Раҳимов ҷониби дарвоза ва ба тӯб намерасад. Зарбаи Муҳаммадҷон Раҳимов ва акнун Саидмухтор Азимов, ҷавонтарин бозингари дастаи Истиқлол, ним муҳофизатгар. Истодани Саидмухтор ранги Криштиано Роналдо. Зарба ба кунҷ, аммо не. Комрон маладес. Агар ман ҳоло ҳамин зарбаро иҷро карда натавонам, ғолиби ҳамин озмун Комрон Турсунов мешавад, ҳамлагари дастаи Истиқлол. 2 тӯб онҷо гузошта шудааст ва ман бояд яке аз онҳоро айни ҳол нишон гирам. нашуд дӯстони азиз. Билохира Комрон Турсунов ғолиби озмуне ки байни бозингарони Истиқлол ва намояндаҳои телевизиони варзиш. озмуни мо ҳам ба анҷом расид ва чӣ тавре ки гуфтем, бозингарони Истиқлол муваффақтар буданд ва фарқи як одами оддӣ, як нафари оддӣ аз футболбоз ҳам ҳамин аст ки мо наметавонем ва бозингарони Истиқлол ки профессионал ҳастанд ин чизро иҷро карданд, махсусан Комрон Турсунов ва айни ҳол ҷониби дастаи Истиқлол барои мухлисон ва ҳаводорони ҳамин тим як армғонеро ҳадя карданд. Ин аз чӣ иборат аст? раҳмати калон ки шумо ба бошгоҳи мо ташриф овардед. мо аз тарафи роҳбарияти даста тасмим гирифтем ки ба барномаи шумо барои мухлисони даста як пироҳани дастаро тӯҳфа намоем ва марҳамат. ва ин тавассути як озмун тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ, хоҳ фейсбук, хоҳ инстаграм, яъне гузошта мешавад. Он нафароне ки албатта ба ҳамон озмуни мо ширкат мекунанду ғолиб дониста мешаванд, бо пироҳани дастаи Истиқлол сарфароз гарданд. Ташаккур бачаҳо барои ширкат дар барнома ва мо ҳатман ҷониби варзишгоҳ мерем рӯзи дигар ки бозии дастаи Истиқлол бо Иста Равшан моро дар пеш аст. тамошобинони телевизиони варзиш, дар барномаи майдони сабз ки роҷеъ ба дастаи Истиқлол буд, мо тасмим гирифтем ки барои мухлисони дастаи Истиқлол як озмунеро ташкил кунем. Ин озмун аз чӣ иборат аст? Ин озмун аз он иборат аст ки ҳар нафаре ки ба мухлисони дастаи Истиқлол 4 мисра шеъри тозаэҷодро пешниҳод мекунад ва ин чиз дар саҳифаи телевизиони варзиш дар Инстаграм нашр мешавад. Албатта бо суруди пурмазмун ва бештар
лайк гирифта метавонад ғолиби ҳамин озмун шавад ва ҷониби дастаи Истиқлол аллакай ба мо пироҳани дастаи Истиқлолро пешниҳод карданд ки таҳти рақами 19 капитани дастаи Истиқлол Аҳтам Назаров бозӣ мекунад ва ҳар нафаре ки ба саҳифаи телевизиони варзиш ворид мешавад ва 4 мисра шеъри тозаиҷоду пурмазмунро роҷеъ ба мухлисони дастаи Истиқлолу ин тим мегӯяд ва аз ҳама бештар агар лайк бигирад ғолиби ҳамин озмун мешавад ва бо пироҳани дастаи Истиқлол қадрдонӣ карда мешавад. Озмун то барномаи навбатии майдони сабз идома меёбад. ҳанӯз 12 сол қабл соли 2007 дастаи Истиқлол дар ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис ёфт. Дар давоми 12 соле ки тими Истиқлол дар чемпионати мамлакат ва дигар мусобиқаҳои байналмилалӣ ширкат кард, натиҷаи бемислу монанд дорад. Зеро дар давоми соҳиби истиқлолии кишвар дастаи Истиқлол ба натиҷаҳои ноил гардид ки таърихи футболи Тоҷикистон ёд надорад. ҳайати Истиқлол дар оғози мавсими имсола бо даъвати якчанд футболбозони соҳибтаҷриба пурқувват гардид. омадани дастпарвари бошгоҳи Рубин Алишер Ҷалилов на танҳо дастаи Истиқлол, муҳимтар аз ҳама айни муддао тими миллиро пурқувват кард. аз хонаводаи Ҷалиловҳо ки аҳли футбол ҳастанд, ворид шудани ин футболбоз пуровоза буд, махсусан мушкили даъват ба тими миллӣ. ба муваффақ гардидани ӯ ва ба бозингари асосии Истиқлол табдил шуданаш касе шубҳа надошт. ҳунарнамоӣ дар чемпионати Тоҷикистон чӣ гуна аст ва чӣ тафовут дорад байни чемпионати Россия ки ту онҷо бозӣ кардаӣ ва чемпионати Тоҷикистон? хай унҷа пешравиш хай бисёртар. агани баъди 1-2-3 сол пас боварӣ дорам ки Тоҷикистонам ба ҳамихали уровниё мешавад. Тоҷикистонам насиб ҳамихали мешавад. ҳозираждан лекин унҷо баландтар, барои чӣ ки унҷа бозӣ мекунам ба лигаи Европа, лигаи чемпион ва урамшон баланд унҷа. Сатҳи футбол яъне онҷо баландтар. Хуб, моҳи гузашта дар дастаи Истиқлол ҷоизаи беҳтарин бозингари моҳро гирифтӣ. Хуб, ин чӣ гуна барои ту муяссар шуд? Хай ин чӣ гӯям, футбол ин коллективни бозӣ. ин ҳам ё ки ман награда гирифтаму ин награда ҳама команда барои даста, барои чӣ ки благодаря команда мо ҳамамо бозӣ мекунем, ҳамин приза манда додам. дар давоми 10 соли охир коршиносони футболи тоҷик ва мухлисони тоҷик бисёр ҳам интизор буданд ки Алишер Ҷалилов дар тими мунтахаби Тоҷикистон бозӣ бикунад. Билохира ин чиз амалӣ шуд ва дар бозии муқобили дастаи Қирғизистон дебюти аввалин буд. Хуб, инро интизор ҳам доште ки бо пироҳанои тими мунтахаб баромад мекунӣ? Ман гуфта будам ки ҳамин любой гуда ки дар Тоҷикистон таваллуд мешавад, орзуи ҳавас дорад ки аз бозӣ кунад, аз тарафи давлат, аз тарафи миллӣ бозӣ кунад, майкаи сборная пушад. Барамта ман хеле хурсанд шудам ки бозӣ кардам. Моя мечта сбылась, что я надел майку сборной Таджикистана. Барамта хеле хурсанд шудам, бо гол задам, якум голи задагӣ хеле хурсанд шудам ки бозия биридем. Хуб, акнун дар бозии оянда Тоҷикистон бо Ҷопон бозӣ мекунад. Хуб, футболи Япония барои ту ошност? Умуман тими мунтахаби Япония, тамоми дунёро Япония мешиносанд, чӣ командашон сахт аст. Дар Азия мумкин ва якум ҷо, Эрону ҳаваё якум ҷо мумкин. Хай мо боварӣ дорем, мо футбол бояд ҳамихеле бояд бовар карда дар омадан дар кораи бозида. Барои мо чӣ аз дасти мо мешавад, чӣ аз командаи мо мешавад, мо ҳаракат мекунем ки
балечкоя хирсанг кунем. бале. Ва дар дастаи Истиқлол мо мебинем ки дар вақтҳои охир нақши ҳамчун лидер бештар ба бозингароне аст ки дар маркази майдон бозӣ мекунанд. Хуб, айни ҳол барои ту мушкил нест бо як коллективи нав ки аллакай дар мавсими имсол Истиқлол метавонад пешакӣ чемпиони Тоҷикистон шавад. Ва умуман ҳайати дастаи Истиқлол, авзои дохилии даста чӣ гуна аст? мо метонем барои чӣ ки мо уже гӯё ки 6 очкои дига агар набирад кунем, мо чемпион мешавем. Мо аввал хуб сар кардем. ҳозир ҳамихали положение мо омадем ки ду бозӣ дига бирем, ҳаракат кунем, мебирем. Бо боварӣ дорем. дар фарҷоми тамринҳо Алишер Тухтаев, иҷрокунандаи вазифаи сармураббии Истиқлол, дар бораи муҳити дохилии даста, муносибати футболбозон нисбат ба ҳамдигар ва кору фаъолият ибрози назар кард. барои Алишер Тухтаев бештар аз ҳама интизом дар мадди аввал аст. бозингарон ин талаботро аз рӯзҳои аввал иҷро мекунанд. воқеан бо ҷиддият ва қатъият мураббӣ дар дастаҳои бузург ба муваффақият ноил мегардад. Мы готовились, как всегда, конечно, ожидаем победы, и нам еще немножко осталось до 8-го чемпионства, так что будем стараться и, конечно, ожидаем положительных результатов для нас. Ты не расстроен, то, что не попал в заявку? Да нет, конечно, мы здесь одна семья, это решение тренера, так что зачем тут расстраиваться? Ожидаем хорошую игру, комбинационную, и надеемся на победу нашей команды. дар бораи Истиқлол маълумот доред? Чӣ хеле даст аст? мо бозӣ кардаги команда бад нест, команда нағз аст. Варанта мо меҳнат мекунем ки бозӣ бирем. Ташаккур зиёд, Рамон. бозии даври 16-уми чемпионати мамлакат байни дастаҳои Истиқлол ва Истарафшан баъди чанд лаҳза оғоз мешавад. воқеан ҳам бояд гуфт ки Истиқлол дар ду бозӣ метавонад ки 6 имтиёз ба даст оварад ва пешакӣ унвони қаҳрамониро дар чемпионати лигаи олии мамлакат дар ин сол ҳам ба даст оварад ва вақт нишон хоҳад дод то чӣ андоза Истиқлол барои 3 имтиёз дар бозӣ муқобили Истарафшан бозӣ мекунад. Истиқлол чун ҳамеша кӯшиш мекунад дар бозӣ тасаллут дошта бошад. тӯбро муддати зиёди бозӣ дар ихтиёр гирифта, бо ин дар рақобат аввалият доштанашро нишон медиҳад. аммо Истарафшан ба рақиби пурбаҳои худ посухи сазовор дод. бозӣ бо назму низом дар хати дифоъ ва ҳини пайдо шудани имконият бебокона ба хати ҳамла ро овардани онҳо қобили таҳсину офарин аст. дар танаффус аз чеҳраи Искандар хондан мумкин буд ки имрӯз барои онҳо рақобат осон сурат нагирифт. Истарафшан ба таври кофӣ онҳоро ба ташвиш овард, аммо бештар аз имкониятҳои голзанӣ истифода накардани дастаи Истиқлол боиси ташвиши Искандар Ҷалилов гардидааст. аз рӯи қоидаи футбол қисми дуюми бозӣ зуд ба ислоҳи камбудиҳо дар қисми аввал шурӯъ мегардад. Истиқлол ба қадри имкониятҳои худ бояд мерасид. Истарафшан бошад нишон дод ки мисли механизм бо назму низом дар хати дифоъ ҳунарнамоӣ карда наметавонад. голи аввал
аз рӯи ин формула ҳосил шуд. қисми дуюми бозӣ дақиқаи 68-уми рақобат як имконияти хуб доштанд футболбозони дастаи меҳмон, вале аз ин фурсат истифода карда нашуд. Мо дар хати дифои дастаи Истиқлол як ҳамдигарфаҳмиро мушоҳида карда истодем ва ҳоло мебинем ки бозингари рақами 5 Искандар Ҷалилов каме осеб гирифтааст ва тайбони дастаи Истиқлол ба ӯ кӯмак мерасонанд ва аз ин тараф бошад айни ҳол ҳайати захиравии дастаи Истиқлол омодагӣ мегиранд аз ҷумла Шаҳром Самиев, Шаҳром Сулаймонов, Саид Мухтор Азимов, Ҷамшед Раҳмонов бозингари нави ин даста ва ҳамчунин Шаҳзод Давлатов. Ҳоло Алишер Тухтаев дар ҷараёни ин бозӣ ягон тағйирот анҷом надодааст ва мебинем ки киро аввалин шуда ба майдон мебарад. Ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем ба рафти бозии дастаҳои Истиқлол ва Истарафшон. барои Истиқлол лозим аст ки пеш аз анҷоми мавсими имсолаи Лигаи Олии Мамлакат унвони қаҳрамониро ба даст овардани 6 хол ба даст оварад ва ин сабаб мешавад ки рақобат хоҳ бо дастаи миёнаҳоли ҷадвал ва хоҳ бо дастаи аутсайдери мусобиқот мушкил мегардад. яъне ҳавасмандӣ барои бозингарон он қадар хуб пеш аз бозӣ ба назар намерасад. ин чизро дар бозӣ бо дастаи Истарафшон дидан мумкин аст, номбаста аз он ки ҳисоб 2-0 аст, вале хати дифои дастаи Истарафшон муқобили садрнишини ҷадвали чемпионати Тоҷикистон Истиқлол хеле ҳам хуб бозӣ карда истодааст. Алишер, табрик мекунем барои ғалаба дар бозии Истарафшон. Хуб ин бозӣ чӣ гуна сипарӣ шуд? Фикр мекунам барои футболбозони Истиқлол бениҳоят мушкил буд. Раҳмати калон хеле хим буд, барои ки ҳамихели бозиҳо якта гол важн мешад ки тезтар мизани тезтар хуб мешад. Неки мафсус мо якум таймда гола назадем, ба мода хеле хим шуд. Хайрат гола задем, хайрат биридем бозӣ. 3 очко бодурем. Ҳамин мушкилии бозӣ, ҳамин гӯем ки назадани гол аз ҷониби футболбозони Истиқлол дар чӣ буд? Дар кадом мавқеиятҳо проблема буд ки шумо натавонист? Проблема он ки мо мехостем тезтар гол занем, ва кам-кам сарусима мешидем. Кай ки давление, кам-кам давление ки бозия биридан дар кор 3 очко кам-кам мумкин ҳамин мода кам-кам мешад кард. Барои ҳамин кам-кам мо натавонистем хайрат дим тайм гол задем. ки 3 очко гирифтем. ҳамин бозиҳое ки ҳамин 3 очко ки кай барои чемпионство хеле қин мешад, ҳама бозиҳо ба барба мешад. Хаяку 3 очко дига мо дар кор. Баъди додани пеналти мо интизор доштем ки Алишер Ҷалилов зарба мезанад, аммо ин тавр нашуд. Хай имрӯз ҳам хеле фикр кардем, қати бачаҳо маслиҳат кардем, қати атам имрӯз атам зад. баъди бозӣ ҳиссиёти мураббӣ ва шарҳу тавзеҳоти ӯ нишонрас аст. дар барномаи майдони сабз мо мехостем аз ҳунарнамои дастаи Истиқлол дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми конфедератсияи футболи Осиё ба шумо қисса кунем, вале ин чиз барои мо имкон надод ва ҳамчунин нахостем дар бозии ҳассоси дастаи Истиқлол муқобили Алтинасир то андозе ба бозингарон ва ин даста фишор оварем. Ба ҳар сурат мо тасмим гирифтем дар бозӣ бо Истарафшон барои ҳаводорони футболи тоҷик каме ҳам бошад қисса кунем. То барномаи навбати майдони сабз сеҳатманду пирӯз бошед.